Торговый центр Можайский двор. Иҷара мардуми Одинцово ҳамаш медонанд. Ҷоя инҷа гуфти? МЦД 1, Немчиновка. Ина МЦД 1, Немчиновка, бародар, аз хона медонем, территория. Дар ҳамиҷа мо ҳозир медроем, кушодем боз якта госуслуга, биометрия, СНИЛС, перевод, паспорт, хизматрасонии тоҷико, карта, сим карта, ҳамаш дар даруни ҳамиҷа ҳаст. Бародаро, илтимос, мардуми Одинцово, то охира гӯш кунед ва ҳамин видеоро паҳн кунед. Хуби, ассалому алайкум, мардуми Одинцово, ина соқ саломат, ман омадам ба шаҳри шумора, бародари азиз, дар торговый центр инаҳа Можайский двор омадем, бародари азиз, дар ҳамин якум этажа ҳозир мебарем, нишон метиҳем. Бибине, ина и тараф раҳи калон, ина и тарафшам раҳи калон, торговый центр калон, дар якум этаж, ина медро, якум этаж, ҳамаро шуморо нишон метиҳем. Бачаҳо, масъалаи госуслуга, биометрия, ҳамаша нишон метиҳем. Нигаҳ кунед, дӯстон, инаҳа биё, рафтем, сим сим откройся. Ҳамин ки дур омади, соқ саломат, бародар азиз, ҳеҷ ташвиш нашед. Имта рост меои, эскалатор, ягон ҷо наре, дар эскалатор намебуро, тарафи дасти рост нигаҳ кунед, ҳамҷа намоёна. Хуб, рост мерем оз, дӯстон, ҳамҷа нишон метиҳем, ки масъалаи ҳамин госуслуга, биометрия, ин барои мардуми Одинцово дахл дорад. Дӯстон, бибинӣ, ин омаде ҳо, уна ҳамае, уна Т-Банк навиштага, ки рост пеш ҳамае мерем. Ҳозир мерем, ҳамҷа нишонтон метиҳем. Хуб, мардуми Одинцово, бародари азиз, ин ҳамҷа мебинӣ, ҳамиҷа уна тараф, тарафи дар аст, унаваи дара бибинед, дар ростакӣ мебиёй ба ҳамиҷа, ягон ташвишӣ накунед. Рост аз дарвоза ки дуромадем, дасти ространг, дар ҳамин якум этаж мебиёй, ин ҳамиҷа госуслуга, биометрия, сим карта то туғрӣ мекунанд, перевод паспорт мекунанд. Ну, перевод паспорташ нархномаш отдельно, аммо дигар хизматрасониш то ҳамин сим карташам 500 рубл ҳаққи корӣ. А бачаҳое ки, мақсад, боз такрор мекунам, перевод паспорт мекунед, имконият надоред, метавонед суратша роӣ кунед, шуморо перевод паспорти чӣ мекунанд? Шуморо оригинал, печать, нотариальный ва шуморо бо агар ки омода гирифташам натонед, бо ба такси равонаш мекунанд. Хуб, боз мегӯм, ина иҷа бачаҳои худмон дар хизматрасонӣ, ина бачаҳои хайр Ӯзбекистон омадагиянд, ҳама тарафа бачаҳо шумо дар хизмати шумо ҳастанд. Ба ҳам хотир занг бизанед. Алҳамдулилло, ки бачаҳои тоҷики худмон дар ҳар ки ҷое ки бошанд, ба ҳар ҳол, ба ҳар чӣ мегӯянд, ростати хизмати мардуми тоҷика кардаистанд. Ҳамҷоам ки бошад, бибинед, ограждение карданд, ба круг маҳкам карданд, хизмат карда истодианд дар ҳамин ҷа. Гарчанде ки на ҳар каси корро карда метавонад. Биометрия, госуслуга, чӣ мегӯянд, сим карта, бо чи аст инҷа, СНИЛС, ҳамата. Фақат ки ҳамин Тоҷикистон сохт саломат ки омадӣ, меои, шуморо, бародари азиз, чикор мекунанд? Ҳама чиза нишон медиҳанд. Плюс иҷа картато восстановить мекунанд, бепул метиҳанд дар муддати 5-6 минут. Картаи Тинькофф аст, баъди липр, яъне кадом рангеш дахти маъқул аст, дӯстон, шуморо туғрӣ карда метиҳанд. Хуб, чӣ гуфтанем, мардуми шаҳри Одинцово, илтимос, ҳамин навора паҳн кунед, группҳои ватсапӣ дошта бошед, шояд ягон чӣ чизе ки дар ҳамин Одинцово бошанд, Телеграм, ватсапоншон партое, ки ин ҳамиҷа бачаҳои тоҷики худмонам кушодагианд. Тӯли як моҳ шумо рекламаш кардастем. Имрӯз ай Тоҷикистон ки омадам, худам омадам, ҳамиҷа чикор кардам, бародаро? Ҳамия реклама кардам барои шумо. Алло нигаҳбон, илтимос, видеоро паҳн кунед, шуроина. Худо нигаҳдор.